воқеан ҳам имрӯзҳо чун ҳар вақта ҳатто зиёдтар аз қабл шаҳрвандони кишвари мо паи муаррифии давлати худ дар сатҳи байналмилал камари ҳиммат мебанданд ва теъдоди зиёди онҳоро бо шоҳаҷавонон ташкил медиҳанд. ҳар рӯз як хабар мешунавем. Масалан, як нафар ҷавони варзишгари тоҷик тавонист тавассути ҳунару маҳорати варзишии худ дар мусобиқоти сатҳи байналмилал парчамбардори кишвари хеш бигардад. ё дастаи мунтахаби наврасону ҷавонони тоҷикистон оид ба футбол тавонистанд дастаи рақибро бо ҳисоби 7-0 дар мусобиқоти охири худ мағлуб бисозанд. Ва як нафар ҷавони боистеъдоди кишвар тавассути ҳунару маҳорати овозхониву навозандагии хеш шаҳрвандони дигар кишварро мафтуни садову симои худ кард. бо ин мақсад бароятон дуруд мегӯем тамошобинони азизи телевизиони Сафина ва пешниҳодатон мекунем нашри 56-уми барномаи публисистии ҷаҳонзебро. ва ин навбат дар меҳмонии мо як нафар ҷавоне қарор доранд ки тавассути ҳунару маҳорати худ дар озмуну фестивалҳои сатҳи байналмилал ширкат кардааст. ӯ кист? баъд аз чанд лаҳза хоҳем фаҳмид. تاری جانان خمار آورد تاری تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد های تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد از این رو هم آید الهام شاعر از ساز و راز دوتار با هنگ دل از این رو هم آید الهام شاعر از ساز و راز دوتار با هنگ دل راز دلی عاشقان تاری دوتارم با آهنگی خوشی او گیرد قرارم راز دلی عاشقان تاری دوتارم های تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد دوتاری من سراید از صحبتت از قبل سروری ما هم از محبت دوتاری من سراید از صحبتت از قبل سروری ما هم از محبت شکرانه تاجیکستان آزاد کشور از مهری سروری ما دل ها منور شکرانه تاجیکستان آزاد کشور های تاری جانان خمار آورد در سر کوهی بلند بهار آورد تاری جانان خمار آورد تاری جانان خمار آورد. بهترین مدینه بانو، سعادتتون خسته نباشد. تشکر زیاد. خوب، تماشابینان عزیز، مدینه بانو شریفова меҳмони навбатӣ барномаи публисистии ҷаҳонзеб. яъне ин аст ана ҳамун навозиш, ана ҳамун садои хело ҳам фораму гӯшнавози шумо ки дар озмуни сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардеду ҷои аввалро гирифтед. бале. хуб, мадина, пеш аз он ки дар бораи ана ҳамин ҷоизаву мукофотҳое ки масалан шумо аз сатҳи ҷаҳонӣ касб кардед суҳбат бекунем, фикр мекунам каме бояд дар бораи чӣ гуна ба ин пайроҳа ворид шудани шумо суҳбат бекунем. яъне пеш аз он ки шумо раҳсипор шавед ба озмунҳову фестивалҳои мусиқавии сатҳи ҷаҳонӣ, аз кишвари худ таҷриба касб мекунед, яъне ҷое таҳсил мекунед, навозиши асбоби мусиқӣ ёд мегиред, дар озмунҳои сатҳи ҷумҳур ширкат мекунед то ин ки раҳсипор шавед ба озмунҳои сатҳи байналмилалӣ. манзурам аз ин гуфтаҳо ҳамин аст ки шумо аз кай боз навохтани асбоби мусиқии дуторро аз худ кардед? من از خودی در مکتب کودکانه صنعتی شهر ترسونزاده می‌خواندم و در آنجا معلمم
Некматуллоева Нора ба ман дарси мусиқӣ навохтан дутор ва сарояндагиро ба ман мемӯзонданд ва ман дар он ҷо хело чизҳо ёд гирифтам ва дар синфи ҳафтумгиам дар назди ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок кардам ва бо роҳхати он кас дар мактаби мусиқии миёнаи махсуси санъати ҷумҳуравӣ ба номи Миратуллатев таҳсил мекунам. Ва ман дар он ҷо қариб имсол аст ки 4 соли хондани ман аст. Бо дастгирӣ ва пешниҳоди устодон ман дар бисёр фестивал ва озмунҳои ҷумҳуравӣ иштирок кардам. хуб яъне ҳастанд ҳамин гуна озмунҳое ки шумо дар сатҳи ҷумҳур сараввал иштирок кардед, масалан соҳиби ҷову мақом гардидед, пас он истеъдоди шуморо диданд, ҳунари шуморо диданд ва бо боварии комил хостанд ки шуморо раҳсипор кунанд ба озмунҳои сатҳи байналмилал. хуб Мадина бону, мехостем фаҳмем ки шумо ба ғайр аз он ки асбоби мусиқавии дутор менавозед, боз дигар намудҳои асбоби мусиқиро метавонед навохта? бале, ба ғайр аз ин боз ман дар фортепиано ва скрипка машғул ҳастам. яъне ин асбобҳои мусиқиро низ навохта Менавозам. метавонед. хуб Мадина бону, дар умум яъне шумо аз уҳдаи навохтани се асбоби мусиқӣ мебароед. бештар навозиши кадоми онҳо ба шумо писанд аст? Бештар аз инҳо ба ман дутор. дутор. ва маҳз навозиши яъне ҳамин дутор аст ки шумо кӯшиш кардед ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва ҷумҳуриявӣ бо ин асбоби худ муаррифгари кишвари худ бошед. Бале. хуб Мадина, шумо чӣ гуна омодагӣ медидед барои иштирок кардан дар озмунҳои чӣ сатҳи ҷумҳур ва чӣ берун аз он? Яъне қабл аз он ки дар озмунҳо иштирок кунед, омодагиҳотон чӣ гуна буд? Бо кӣ машқ тамрин мекардед? Машқи садо, машқи навозиш? Ман бо муаллимам ки ном доранд Гулов Дилшод, бо он кас барои ҳар як озмуне ки мешавад ва ҳар як фестивалҳои ҷумҳуриявӣ ки мешавад, бо устодам ҳар рӯз машқ мекунам ва кӯшиш мекунам ки бо сари баланд дар озмунҳо иштирок кунам. хуб машқу тамринатон чӣ гуна мегузарад? Масалан шумо аз субҳ то бегоҳ ба фикрам дар мактаби махсуси мусиқавӣ ба номи Миратуллатев масалан дарс мехонед, таҳсил мекунед, он ҷо раванди таълим ҳамин гуна аст, яъне Бале. аз субҳ то бегоҳ? То бегоҳ. чӣ гуна мегузаранд дарсҳо? мо аввал аз соатҳои 8 то 1 дарсҳои фаниамонро мехонем ва баъд аз он ба мусиқиамон. яъне то бегоҳ? То бегоҳ. хуб шумо дар муддати 4 соли таҳсилатон дар мактаби махсусӣ ба номи Миратулла Атоев, яъне пештар шумо дар шаҳри Турсунзода таҳсил мекардед дар ҳамин гуна як мактаби махсуси санъат. алон ки дар мактаби мазкур таҳсил мекунед, чӣ чизҳоро омӯхтед? Яъне фарқ ҳаст масалан дар марказ таҳсил кардану дар ноҳия? Чӣ фарқият дорад мактаб? бале, фарқи зиёд дорад ки мо дар мактаби санъати кӯдаконаи Шартусуда мехондам. Мо дар он ҷо дарсҳои амин дутор ва сарояндагӣ мехондам. Фарқият дар он аст ки ба фикри ман ин мактабе ки ман ҳозир дар шаҳри Душанбе мехонам хело душвортар аст. аз чӣ ҷиҳат? аз фани мусиқӣ барои ман хело душвор аст. ва новбаста аз он ки душвор аст, шумо кӯшиш мекунед ки бо сари баланд таҳсил кунед, хатм кунед ва як нафар санъаткори муваффақи кишвар бошед. Бале. бароятон муваффақият мехоҳем. Ташаккури зиёд. хуб биёед акнун дар бораи ҳамон озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф бизанем. фикр мекунам фурсат ҳам фаро расидааст акнун. мо шуморо шинохтем, аз наздик шинохтем, ба ҳунару маҳорати овозхониву навозандагиатон низ ба қадри имкон шинос шудем. мо ва тамошобин чун дар аввал навозиши хело ҳам гӯшнавозу форам кардед. чӣ гуна шумо рохат гирифтед ба озмуни сатҳи ҷаҳонӣ? Яъне ин озмун дар берун аз кишвар гузашт? Дар кадом кишвар? дар кишвари Россия, шаҳри Санкт-Петербург ва ҷумҳурии Карелия. хуб чӣ гуна рохат гирифтед ба ин озмун? ман ҳамин сол дар мактаби миёнаи махсуси санъати ҷумҳуравӣ ба номи Миратуллатев консерт додам. Консерти худро ки беш аз 15 суруд доштам, консерт додам ва дар он ҷо муаллимам Шарипова Хосият Ҳакимовна маро номнавис карданд дар озмун ва гуфтанд ки дар ҳамин озмун ту иштирок менамоӣ. ва ҳамин гуна шумо рохат гирифтед ба ин озмун. ин дастоварди шумо дастоварди тоза аст, дастоварди нав аст. чӣ қадар муддат гузашт аз ин дастовард? яъне кадом моҳ буд рафта будед? мо аз 25 май рафтем ва
14 ایون آمده برگشته. برگشته. خوب بیاید اطراف همین برگزاری آزمون صحبت بکنیم. چگونه گذشت؟ اشتراکچیان از کجاها بودند؟ چقدر دولت اونجا اشتراک میکردن؟ در آنجا زیاده از 35 دولت بود که از آن دولت های اوکراین، فین، ترکیه، تاجیکستان و زیاده از 20 دولت ها بودند. وقتی که ما به شهر سنت پترزبورگ رفتیم، در آنجا ما رو خیلی خوب دستگیری کردن و پیشواز گرفتن و در آزمون در فستیوال زیاده از سن 4 سالگی تا 80 سالگی بود. این فقط در فستیوال بود. در آنجا من بعد از دولت ترکیه خوندم سودی خود را، خیلی نقص قبول کردن و همینطور من سودم را خوندم و وقتی که من سودی خود را خواندم صاحب دیپلم شدم در فستیوال. خوب مدینه، از گفته های شما پیش نظر من همون محیط اومد که مثلا ما همچون تماشابین در تالار می نشستیم و شما برآمد میکردید و فکر میکنم شما رو خیلی خوب قبول کردند و قرصک های سمی هم زدند، زیرا شما رو با دیپلم سرفراز گردوندند. اونجا شما چگونه سرود خواندید؟ من در فستیوال سرودی با نام زلف مشکین را خواندم که رومانس شاهنظر صاحبوف بود، مخمس عنی بر غزل حافظ. خب حالا امکان دارید که همون سرود رو نظیمون پیش تماشابین زمزمه کنید؟ بله. مرحبا. سرم جز خیالت هوای ندارد، غمم به وصالت دوای ندارد، تنم به نوالت نوای ندارد، دلم به جمالت صفای ندارد، چو بیگانه کاش نای ندارد. بهترین. چگونه با این صدا و با این سیما با مدینه بانو جوی اول رو نداد؟ خوب مدینه بانو الان نزد ما یک مدال است و یک هیکلچه گوییم. این چگونه هیکلچه باشد؟ خوب از اینها سخن بگوید. این اساساً که نام آزمونی ما مجانیگه بود، به رسمی همون مثل ماچ کرده شده است و از همین سبب هم خیلی شکل دارد. این بعد از فستیوال شما بود که با این جایزه شما سازوار گشتید؟ نه، این در آزمون بود. در آزمون. در کدام منطقه؟ در جمهوری کرالیا. یعنی این آزمون هم در فدراسیون روسیه برگزار کردید؟ بله. خب چگونه بود؟ آنجا چگونه برآمد کردید که به شما جای اول رو دادند؟ در جمهوری کرالیا اشتراکچیان در آزمون 35 دولت بودند، از سن 9 سالگی تا سن 18 ساله بود و در آنجا من سرودی خود را خواندم که با نام نوروزی بود. و من خیلی کفگویی زیاد کردن و من خیلی خرسند شدم که با آنها مشغول شدم و در آنجا وقتی که من سرود را تمام کردم و در آخر جنبستی این آزمون بود و در آنجا اول جایهای دیپلمات ها را میگفتن. اول دیپلمات ها را گفتن و بعد جای سیوم و بعد دویم، بعد یکم شریف مدینه بانو گفتم و من جای تاجیکستان. بله، از تاجیکستان. بیاد خرسند شده چون اولین آزمونی بود که شما اشتراک کردید و یک بار جای اول رو کسب کردید. بله. خوب چگونه احساس بود؟ چه احساسات شما رو فرا گرفته بودن همون لحظه؟ من خیلی زیاد میترسیدم وقتی که برآمد میکردم. هر یک سرانده که اشتراک میکنن، هر یک آدمی که برآمد میکنن در دل خود ترس دارد. حتی انتظاری اون نبودید که از هیجان و از ترس شما جای اول رو میگیرید و بله. مثلا لیفافه رو کشوده نام شما رو میگیرن در اون آزمونی سطح جهانی که 35 دولت اشتراک کرده بود؟ بله. بهترین. خوب به این افتخاری ما است که به مثل شما جوانان و نورسان توانستند در سطح جهانی توسط هنر و مهارت خود از دلخواه ساحه‌ها تاجیکستان رو در سطح بین الملل معرفی میکنند. فکر میکنم یک نوار تماشا بکنیم از انا همین آزمون خیلی هم خوب میشه. پس اون با صحبتمون رو ادامه میدهیم. بله. بعد از چند لحظه برمیگردیم، ما رو همراه باشید.
Мадина Шарипова, дочерни Амиджон, Душанбе. хуб мадина, фикр мекунам тавонистем то андозае дар бораи кору фаъолияти таҳсили шумо ҳарф бизанем ва якчанд дастовардҳои шуморо ба тамошобин ба қадри имкон муаррифӣ бисозем. мехостем бифаҳмем ки дар оянда шумо чӣ мақсад доред? ман дар оянда мақсад дорам ки дар консерваторияи ҷумҳурии тоҷикистон бихонам ва мехоҳам ки сарояндаи ҷумҳурии тоҷикистон шавам. беҳтарин. фикр мекунам ки ба ин орзу ба ин қасд ҳатман мерасед, зеро шумо барои ин ҳам симои хуб доред, ҳам садои хуб доред. ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб мадина, мехостем ба таври зинда ана ҳамун суруде ки шумо дар озмуни сатҳи ҷаҳонӣ миёни 35 давлати ҷаҳон хондед, ҳамонро назди мо низ замзама бикунед. имкон аст? бале. марҳамат. озода ватан диёри умед туи моем ситорагону хуршед туи قبلة تاجیکانی عالم هستی مایم ستارگان و خورشید توی مایم ستارگان و خورشید توی беҳтарин. хаста набошад, садоятон чашм нарасад. хуб мадина, ташаккур бароятон барои як суҳбати хело ҳам хуб, барои суҳбати самимиятон дар он хусус ки шумо тавонистед аз дастоварди худ барои мову барои тамошобин сухан бикунед, ҳарф бизанед ва мову тамошобинро аз он огаҳ бикунед ки шумо низ дар қатори дигар наврасону ҷавонон тавонистаед тавассути ҳунару маҳорати овозхониву навозандагии худ дар сатҳи ҷаҳонӣ тоҷикистонро муаррифгар бошед. ҳаминро мегӯем ки ҳеҷ гоҳ ба ақиб наравед, ҳамеша ба пеш баҳри фатҳи қуллаи мақсуд ва бираведу ҷаҳонро тасхир бикунед тавассути анамун ҳунару маҳорати худ. ташаккури зиёд. саломат бошед. навозандаи хубу сарояндаи ҷавону муваффақ ки бо лаҳни ширину зебои булбулонаи худ замони ҳамагонро мафтуни хеш карда буд, акнун дар фестивал озмуни сатҳи ҷаҳонӣ миёни 35 кишвари дунё муаррифгари миллату давлати худ гардед. мадина шарипова новбаста аз он ки ҳоло ҷавон аст, бо кӯшишу заҳмати хешу бо талоши модар ба ин зина расидааст. мадина ки худ духтараки боҳунар аст, тавассути истеъдоди навозандагӣ ва овозхонияш дар чандин озмунҳои сатҳи ҷумҳур низ ширкат карда соҳиби диплому ифтихорномаҳо гардидааст ва барояш аз ҳама тӯҳфаи гаронтарин ин бо ифтихори арзанда соҳиб гардидани ному унвони муаррифгари кишвар хориҷ аз ватан мебошад. зеро маҳз ҳамин ному мақом буд ки дар борааш дар маҷаллаву газетаҳо мақолаҳо чоп карданд ва дур нагардид он рӯзе ки дар бораи Мадина барномае тарҳрезӣ шавад ба мисли ҷаҳонзеб ки ову ҳунару дастовардҳояшро тамошобини телевизиони Сафина низ бишносад.
хулас аз суҳбат бо Мадина Бону барои ҳамаи мо маълум гашт ки ӯ низ дар қатори наврасону ҷавонони фаъоли кишвар пайи муаррифии ватани худ дар сатҳи ҷаҳонӣ камари ҳиммат бастааст ва аз ин ба баъд низ ҳамин амали худ идома хоҳад дод. дар охир барои Мадина Бону касби муваффақиятҳои бузург таманно мекунем ва мегӯем ки Мадина Бону ту бо ҳунару маҳорати навозандагиву овозхонии худ ҷаҳонзеб ҳастӣ. хуб, қисмати охири барномаамон фаро расидааст. дар ин қисмат ба шумо 5 саволи дигар медиҳем ва бояд бигӯем ки ин саволҳо каме кунҷковона ҳастанд, аз мавзӯъ ҳам берун ҳастанд. фикр мекунам ба ин саволҳо шумо ҷавобҳои мушаххаса медиҳед. тайёред шумо? бале. саволи аввал ин гуна аст. шумо ки аввалин маротиба берун аз кишвар баромадед, яъне аввалин кишваре ки шумо ба он сафар кардед, он ҳам барои иштирок дар озмун Федератсияи Россия. онҷо шуморо хуб қабул карданд, хуб пазируфтанд ва тавонистед ки зинаи ифтихориро низ касб кунед, ҷои аввалро. хуб, савол ин гуна аст. кишвари Россия писандатон омад ва мехостед ки онҷо кору фаъолияти зиндагӣ бикунед? бале, писандам омад ва ман мехоҳам ки дар ҳамин ҷумҳурии худам кору фаъолият намоям. яъне давлати дигарро барои зисту барои кору фаъолият интихоб намекунед? не. беҳтарин. хуб, саволи дуюм. худро ба кору ба таҳсилу ба эҷодиёт чӣ гуна ҳавасманд мекунед? ман ки худам бисёр сул хонданро дӯст медорам ва ҳамин хело шавқи зиёди ман ба ҳамин кору фаъолияти ман ҳавасманд мекунад. яъне шавқу завқи сарояндагӣ, сурудхонӣ шуморо ҳавасманд мекунад ба эҷодиёт? бале. хуб, саволи дигар. боре ҳам шуда буд ки хоби дидаатон амалӣ шуда бошад, ба қавли рост баромада бошад? фикр мекунам ки як хоб ман рост баромадааст, чунки як рӯз ман хоб дида будам ки пеш аз ҳамин озмун даъват кардан ё номнавис кардан дар як ҷо ман баромад карда истода будам ва саҳар ман хестам, рафтам ки муалlimам фаҳмидам ки маро дар озмун номнавис карданд. яъне гуна ҳолатҳо буданд? бале. хуб, саволи дигар. мехостед дар бораатон китоб бинависанд? албатта ман мехоҳам ҳамон тавр зиндагонӣ кунам ки ҳунару эҷодиёти ман намуна бошад барои дигарон ва дар бораи ман китоб бинависам. беҳтарин. хуб, саволи охар. кишвари дӯстдоштаи шумо кадом кишвар аст? шаҳри Санкт-Петербург. онҷое ки рафтед дар аввалин озмун иштирок кардеду соҳиби ҷоиза шудед? бале. беҳтарин. хуб, ташаккур бароятон, барои як суҳбати хуб, барои суҳбати самимиятон ва барои ҷавобҳои кушоду равшан додаатон. Мадина Бону, қисмати охири барномаамон фаро расид ва чун анъана ба шумо низ мисли дигар ҷавонону наврасон ва дигар меҳмононе ки дар барномаи публисистии ҷаҳонзеб иштирок карданд ва онҳоро мо бо як ҳадияи кӯчак сарфароз гардонидем. ин гуна ҳам бигӯем хато намекунем. ин ҳадияи кӯчак ҳам диплом аст. он ҳам ба хотире ба шумо тақдим мекунем ки шумо тавонистед дар озмуни мусиқавии сатҳи ҷаҳонӣ обрӯу нуфузи тоҷикистонро баланд бардориду кишвари хеш муаррифгар бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед ва дипломи навбатӣ ба шумо тақдим кардам. шаб муборакатон бошад. ташаккури зиёд ва ташаккури зиёд мегӯям ки шумо маро ба ин барнома даъват кардед ва ман хеле аз он хурсанд шудам ки бо шумо ҳам суҳбат шудам ва ташаккури зиёд ба телевизиони Сафина ки маро даъват карданд. беҳтарин. хуб, бираведу боз дар дигар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кунед ва ҳамин гуна кишвари хеш Тоҷикистонро муаррифгар бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед. тамошобинони азиз, ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба охир мерасад ва ёдовар мешавем ки меҳмони навбатии мо буданд Мадина Шарипова, як нафар ҷавони боистеъдоди кишварамон ки дар озмуни байналмилалӣ мавҷи Анега ҳамин чанд моҳ қабл ширкат карда Тоҷикистонро муаррифгар шуданд ва ҳамин ҷо бо пешниҳоди як суруд, як замзама, як навозиш аз ҷониби Мадина Бону барномаамонро ба анҷом мерасонем ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон тавассути ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед. باغبان درا کشام سیری باغد آمدم باغبان درا کشام سیری باغد آمدم از گلن نمیچینم از اور تماشا آمدم از گلن نمیچینم از اور تماشا آمدم
سینه صندوق جان تصندوق خانه مهمان آمده است. سینه صندوق جان تصندوق خانه مهمان آمده است. خلقه های گوشیار مسخره تاق آمده است. خلقه های گوشیار مسخره تاق آمده است. ای باغبان در آغوش آمد سیری باغت آمدم. باغبان در آغوش آمد سیری باغت آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم. از گل نمیچینم از دور تماشا آمدم.